салом алайкум бинандагони азиз, хусусан муҳоҷироне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд ва дар баромади навбатиамон мо асосан масъалаи муҳоҷиронро яккаму беш баррасӣ мекунем. Чанде қабл Иззат Амон ном як миёнарав, як посредник дар яке аз гуфтугӯҳои худ дар шабакаи YouTube зикр карда буд ки чанде аз мурдаҳои муҳоҷиронро ба кишвар фиристода буд ва ин амалиё ки аз хайру эҳсону садақотиё гувоҳӣ медиҳад имрӯз ба маърази ом гузошта шуда ва ман ҳамчун як нафаре ки дар сина ифтихори миллӣ дорам ба Иззат Амон муроҷиат карда мегӯям ки модоме ки хайр кардӣ, модоме ки садақа кардӣ, модоме ки мурдаи муҳоҷирро ба ватан фиристодӣ, кори хуб кардӣ, вале барои чӣ инро имрӯз миннат карда истодаӣ? Барои чӣ ба мардуми Тоҷикистон муроҷиат карда мегӯӣ ки ман аз қудрату тавоноии худ истифода бурда фалон қадар мурдаро имсол ба Тоҷикистон фиристодам ва ҳамчунин барои чӣ бо хурсандӣ инро зикр мекунӣ? намедонӣ ки марг сарҳад надорад, марг ҳудуд надорад, марг вақт надорад ва лаҳзаву ҷову макони муайян надорад. хоҳ дар Тоҷикистон бошем, хоҳ берун аз Тоҷикистон, марг ҳақ аст. шаҳди маргро ҳар ҷонзод мечашад. хуб кардӣ, қудрат дорӣ, тавоноӣ дорӣ, имконият дорӣ ки ин қадар мурдаи муҳоҷиронро бесоҳиб нагузоштӣ, ба ватан фиристодӣ, вале барои чӣ миннат мекунӣ? барои чӣ дар гуфтугӯҳои видеоӣ аз ин зикр мекунӣ? бо ин ифтихор мекунӣ, модоме ки ту хайр кардӣ. ҳолон ки бузурге гуфтааст ки хайрро бо дасти ростат кун ки дасти чапат дарак наёбад. вале ту имрӯз ба ҳамаи мардуми тоҷик муроҷиат карда аз ин хайрхоҳи худ зикр карда истодаӣ, ёдовар шуда истодаӣ, миннат карда истодаӣ. гӯё ки ин корро дигарон кардан наметавониста бошанду танҳо ту метавонӣ. бидон, дар байни муҳоҷирон шермардоне ҳастанд ки даҳҳо маротиба бузургтар аз туанд ва даҳҳо маротиба иқтидори кардани бузургтар аз корҳои туро доранд. карда истоданд, мекунанд ва хоҳанд кард, вале барои чӣ дар ҷараёнҳои мустақим намемонанд? Иззат Амон, ту як миёнарави ҳастӣ ки имрӯз аз ҳисоби пули муҳоҷирин берун аз ватан кайфу сафо дорӣ, берун аз ватан зиндагӣ дорӣ, маишат дорӣ, сафарҳои хориҷӣ дорӣ, мошинҳои гаронбаҳо дорӣ, хонаву зиндагию ҷоҳу ҷалоли бо дабдаба дорӣ. аз ҳисоби кӣ? аз пули кӣ? аз куҷо меёбӣ? албатта ки аз ҳисоби муҳоҷирон, ё не? муҳтарам муҳоҷирон ва он нафароне ки имрӯз моро тамошо карда истодам, бидонед ки миёнаравҳо, посредникҳо, Иззат Амон бар ин шахсон ба манфиати шумо нестанд. асло ва асло ба ин нафарон бовар накунед. инҳо дар назди шумо худро ватандӯст вонамуд мекунанд, вале аз ҳисоби шумо зиндагӣ доранд. хории шумо аз ҳисоби инҳост. барои чӣ? барое ки инҳо меоянд имрӯз худро соҳибкор вонамуд мекунанд, худро як нафари хайрхоҳ вонамуд мекунанд, худро як нафари корфармо вонамуд мекунанд, шуморо ба корҳои баландихтисосу баландмаош ҷалб мекунанд, вале дар охир чӣ кор мекунанд? шуморо фиреб мекунанд, кидат мекунанд, пули шуморо намедиҳанд ва аз ҳамин ҳисоб зиндагиву маишат доранд. муҳтарам муҳоҷирон, асло ба инҳо бовар накунед. яке аз воситаҳои дигар ки Иззат Амон ва монанди ин шахсони ғаразнок ва он посредникое ки аз ин истифода мебаранд, ин ба ватан интиқол додани мурдаи муҳоҷирон аст ки инҳо ин мавзӯъ, ин масъала, ин воситаро имрӯз барои худ кор карданд, пеша карданд. шуғли ҳаминҳо дигар аз ин вобаста аст. худое накунад ки як тоҷики бехонумон, як муҳоҷир берун аз ватан ҷон диҳад. инҳо ончунон хурсанд мешаванд, ончунон табли шодӣ мезананд ки дигар барои он суратҳисоб мекушоянд, аксҳои он мурдаро мегиранд, бо аксу копияи шиносномаҳои ӯ ба маърази он мемонанд, дар
сомонаҳои иҷтимоӣ, дар шабакаҳои видеоӣ, дар блогҳои худ ва бо ин восита аз ману шумо пул мекананд. Лаҳзае фаро расидааст, ки мову шумо дигар аз хизмати миёнаравҳо, аз хизмату дастгириҳои посредникҳо бояд даст кашем. ҳар як кадоми мо бояд бевосита худамон имрӯз амал кунем. ин кори душвор нест ва ба шумо хусусан ба он шахсони наздики маитон, он нафарони, он муҳоҷироне ки берун аз ватан вафот мекунанд, ба шахсони наздики онҳо, ба бародаронашон, ба хештабронашон муроҷиат карда гуфтаниям ки имрӯз якчанд роҳу воситаҳое ҳастанд ки шумо метавонед бо воситаи он, бо истифода аз онҳо мурдаҳои худро ба ватан биёред. ҳам аз миннати посредникҳо дур мешавед, ҳам бо он маблағи боқимондае ки аз ҳисоби хайру эҳсони муҳоҷирон ҷамъ мешавад, маросими азо, маросими дафни худа анҷом метаҳем. ва якчанд роҳу воситаҳое вуҷуд дорад ки шумо метавонед аз онҳо истифода баред. ва воситаи якум, шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар фейсбук, дар инстаграм, дар твиттер метавонед ки саҳифаҳои худро кушоед, фаъол кунед. ва воситаи дуюм, дар бонкҳо суратҳисоб кушоед ки ин на вақти зиёда мегирад, на пули зиёд сарф мешавад. ва воситаи сеюм, шумо ҳамон маита, ҳамон нафареро ки вафот кардааст, якчанд акс бигиред, барое ки мардуми мо бовар кунанд ки воқеан он нафар аз дунё гузаштааст. шиносномаи уна акс бигиред ё нусхаша барои мардум бигузоред. ва воситаи чорум, телефони ҳамроҳатонро ки шабу рӯз фаъол аст ва муҳоҷирон метавонанд тавассути он бо шумо дар иртибот шавад, ба маърази он гузоред. ва роҳи панҷум, зинаи панҷум, аз якчанд дӯстони худ, аз наздикону нафарони худ даъват ба амал биёред ки он видеои шуморо дар гурӯҳҳо, дар шабакаҳо, дар саҳифаҳо паҳн кунанд, репост кунанд, то мардуми зиёд уна бинанд ва барои шумо хайру эҳсон кунанд ва дар овардани маити шумо ба кишвар кӯмак кунанд. ва он маблағ, он пул, он даромадеро ки шумо бо воситаи суратҳисоби бонкии худ ҷамъ меоред, метавонед ки зиёдатиша дар маросими дафни ин маит анҷом диҳед, ё барои кӯдаки он маит ки имрӯз бепадар мондаст, бо мурури замон мисол барои беҳбудии зиндагии ӯ ина харҷ кунед. бидонед ки посредникҳо боқимондаи пули шуморо аслу бар намегардонанд ва зиндагии онҳо аз ҳисоби шумост. пас муҳоҷирони гиромӣ, биёед минбаъд аз онҳо даст мекашем ва ҳар як нафари мо имрӯз мустақиман бевосита беистифодаи ягон хел посреднику миёнарав амал мекунем ва ба гурӯҳу ба нафарони ҳамин гуна аблаҳу ғаразноке ки имрӯз ҳам хубӣ мекунанд, ҳам миннат мекунанд, дигар рӯбарӯ намешавем ва ба шумо муроҷиат карда мегӯям ки минбаъд дар фикри беҳбудии ин ватан бошем. имрӯз мо шумо пайрави пешвои миллат бошем, шукронаи истиқлолият кунем, шукронаи ободӣ кунем. ва як шоир беҳуда нагуфтааст ки хоки ватан аз тахти сулаймон хуштар, خاری وطن از لاله و ریحان خوشتر. یوسف که به مصر پادشاهی میکرد ای کاش گدا بودی به کنعان خوشتر. همه شما میدونید از سلسله فیلم حضرت یوسف که یوسف با وجود اون که پادشاه بود همیشه آرزوی با وطن بودن و در وطن جان به حق تسلیم کردن در سر میپرورید. پس مهاجران عزیز بیایید ما هم در فکر گلگوشکوفایی جمهوری عزیز خوش میشویم و من بعد از خدمت‌های خیرسانه و غرضناک و ابلهانه عزتمان و مانند گروه‌های منفعت‌جو دست میکشیم تا واخوری و برآمدهای آینده. خدا نگهبانتان، به همتان برای کار میخواهم.